салому алайкум довталабон ва волидайни азиз. Натиҷаи имтиҳони 40% аз фанни химия 15.06.2021. ҷадвали якум рӯйхати хонандагоне ки дар кубоки оддии биоарвис иштирок намуданд. хонандагоне ки 9 балл ба даст оварданд хонандагони беҳтарин ҳисобида мешаванд, чунки онҳо ба ягон хатогӣ роҳ надоданд. мана ин ҷадвали дуюм рӯйхати хонандагоне ки дар суперкубоки нуфузбаланди биоарвис иштирок мекунанд. хонандагоне ки 9 балл ба даст оварданд, онҳо ба ягон хатогӣ роҳ надоданд. хонандагоне ки якто хато карданд ва он хонандагон меҳнати дуруст накарданд. волидайни азиз, боз такрор мекунам, аз шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки натиҷаи имтиҳонҳо бохабардор шуда фарзандатонро хуб назорат кунед.